наврӯз нахустин рӯзи соли хуршедии мардуми ориёӣ аст ки ба якумин рӯзи фарвардин баробар аст. он яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои баҷомонда аз даврони эрони бостон аст ки бо гузашти ҳазорсолаҳо то ба ҳол маҳфуз мондааст. пайкишодӣ бар хонадони мардуми сарбаланде ки бар такотаки урфу одатҳои аҷдодии худ эҳтиром қоил аст ва бораи ҳифзи он тамоми талошҳои худро сарф мекунад. чун дар рафаи таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯз ҳастем, ин барнома аз таърих ва урфу одатҳои аҷибу ғариби наврӯз хоҳем гуфт ки умедворам то охири барнома ҳамроҳиамон мекунед. наврӯз яъне рӯзи нав. аммо ниёгонамон ин рӯзро оғози соли нав медонистанд ва солшумориро аз ҳамин рӯз оғоз мекарданд. соли нав дар забонҳои миёнаи эронӣ истилоҳи баргирифта аз навака сарда будааст. чунон ки хоразмиён соли навро навсарҷӣ, суғдиён бошад навсаро ва балхиён ноксаро мегуфтанд ки агар яке аз ин истилоҳҳо дар форсии дарӣ вом гирифта мешуд, дар он навсол мегашт. дар забони яғновӣ бошад, ҷашни наврӯзро ҳамакнун ҳам навасол мегӯянд. таърихи пайдоиши маросими наврӯз. бояд гуфт ки маншаъ аз замони пайдоиши наврӯз ба дурустӣ маълум нест, аммо ин ҷашн таърихи зиёда аз 5000 сола дорад ва кӯҳантарин оини миллӣ дар ҷаҳон ба шумор меравад. абу райҳони берунӣ, донишманд ва олими қарни даҳум, дар китоби машҳури худ осорулбоқия аз забони алӣ бини яҳё навиштааст ки рӯзи наврӯз ягона рӯзест ки тағйирнопазир аст ва дар китобаш Ал-Тафҳим менигарад ки нахустин рӯз аст аз фарвардин моҳ ва аз ин ҷиҳат рӯзи нав карданд, зеро ин нишони соли нав аст. ба ғайр аз берунӣ бобати таърихи пайдоиши ҷашни наврӯз сарчашмаҳои гуногуну илмӣ ба даст дорем. дар баъзе аз мантиқаҳои кӯҳан аз ҷумла шоҳномаи ҳаким фирдавси тусӣ, таърихи табарӣ, Ал-Тафҳим ва наврӯзномаи умари хаём, шоҳ ҷамшед ё ин каюмарс ба унвони поягузори наврӯз муаррифӣ шуданд. падидоварии наврӯз дар шоҳномаи фирдавсӣ ба ин гуна ривоят шудааст ки ҷамшед рӯзи аввали фарвардин дастур дода то барои ӯ тахте бигузоранд ва худаш бо тоҷи заррин бар рӯи тахт бинишаст. бо расидани нури хуршед ба тоҷи заррини ӯ ҷаҳон нуронӣ шуд ва мардум шодмонӣ карданд ва он рӯзро наврӯз номиданд. ин саҳнаро фирдавсӣ дар шоҳнома чунин ба риштаи назм овардааст: ба ҷамшед бар гавҳар афроштанд, мар он рӯзро рӯзи нав хоҳанданд. бархе аз ривоятҳои таърихӣ оғози наврӯзи сартосариро аз рӯзи забти Бобул аз ҷониби Кӯриши Кабир нисбат медиҳанд. соли 538 пеш аз мелод, пас аз забти Бобул, Кӯриши Кабир наврӯзро ҷашни миллӣ эълон кард. вай дар ин рӯз барномаҳоеро барои сарбозон, поксозии маконҳои ҳамагонӣ ва хонаҳои шахсӣ ва бахшиши маҳкумонро иҷро менамуд. ҳамин гуна дар саросари кишварҳои забт кардаи Кӯруш наврӯз ҷашни миллӣ гардид ки кишварҳои ҳавзаи наврӯзи кунунӣ аз ҳамин вой об мехӯранд. ин оинҳо дар замони подшоҳии дигарон ҳаққоманишинон низ баргузор мешудааст. замони дорои як маросими наврӯз дар тахти ҷамшед баргузор мешуд. албатта дар сангнавиштаҳои барҷомонда аз даврони ҳаққоманишиҳо ба таври мустақим ишорае ба баргузории наврӯз нашудааст, аммо баррасиҳо бар рӯи ин сангнавиштаҳо нишон медиҳад ки мардум дар даврони онҳо бо ин ҷашн ошно буданд ва ҳаққоманишиниён наврӯзро бо шукӯҳу бузург ҷашн мегирифтанд. санадҳои таърихӣ шаҳодат медиҳад ки доро бо муносибати наврӯз дар соли 414 қабл аз мелод сикаи стило забт намуд ки дар як сӯи он сарбозе дар ҳоли тирандозӣ нишон дода шудааст. дар замони ашкониёну сосониён низ наврӯз ҷашн гирифта мешудааст.
баргузории ҷашни наврӯз дар замони сосониён чанд рӯз на камтар аз 6 рӯз тӯл мекашидааст ва ба ду давра тақсим мешудааст. наврӯзи кӯчак ё наврӯзи омма ки 5 рӯз буд ва аз 1 то 5 моҳи фарвардин гиромидошт мешуд ва рӯзи 6 фарвардин яъне хурдодрӯз ҷашни наврӯзи бузург ё наврӯзи хоса барпо мегашт. маросимҳо. наврӯз маросимҳои зиёде дорад ки ба ҷо овардани онҳо дар ин давраи таҷлили ҷашн ҳатмӣ шуморида мешавад. пеш аз ҳама то оғози наврӯз дар дашту талҳо тухми гандум гузошта мешавад ки то фардо расидани ид неш зада мисли сабза медамад ва баъди ба қадри 5-6 ангуш кашидани он ба атрофи он пораи матои сурх алвон баста шуда ба дастархон гузошта мешавад. инчунин аз ҳамин гандуми нешзада суманак тайёр карда мешавад. гулгардонӣ. аз омадани наврӯз қабл аз ҳама кӯдакон бо баргузории маросими гулгардонӣ ба дигарон пайғом мерасонанд. ин маросим як ҳафта қабл аз наврӯз яъне дар аввали даҳаи дуввуми моҳи март ба сӯи гурӯҳе аз кӯдакон ки дар даст гулҳои сиягӯш бойчачак ё наврӯзӣ доранд иҷро мешаванд. ин кӯдакон ба ҳар манзил наздик шуда бо қироати шеърҳои наврӯзӣ ба рӯрасии фасли баҳору ба соҳибони он хонадон шодбош мегӯянд. соҳибхонаҳо гулро ба чашму абровон молида ва гулгардонҳо қадри ҳиммат чизе ҳадя мекунанд. гулгардонӣ дар ноҳияҳои шимоли тоҷикистон бо номи бойчачак ё бойкандак машҳур аст. сурудҳои гули сиягӯш, баҳор омад, баҳори лолазор омад ва ғайра, баҳори хуррам, бедории табиат, равнақи кори деҳқонон, шодмонӣ ва умеду орзуи мардумро акс мекунад. сурудҳо бо оҳанги форуму дилкаши халқӣ сароида мешаванд. сарбайтхон дар даст гулдаста пешпеши гулгардонҳо сайрбайт мехонад ва дигарон мисраи гардонро такрор мекунанд. хонатаконӣ. маросими дигаре ки дар иди наврӯз ба ҷо оварда мешавад хонатаконӣ ном дорад ва яке аз ҷузъҳои муҳими ҳатмии ҷашни фархунда арзёб мегардад. ин одат чунин аст ки дар арафаи ид тамоми чизҳои хона шуставу пок карда мешавад, ашёҳои кӯҳнаи фарсуда аз хона берун карда мешаванд, дару девори хонаҳо тармиму рангубор карда шуда ба қадри имкон асбоби рӯзгор бо намунаҳои нав иваз карда мешаванд. дар хона гулу хушбоиҳо гузошта мешаванд, пардаи тирезаҳо ва тамоми ашёи матои дини шустаю дарзмол шуда ба тартиб дароварда мешаванд. ҳар касе ба андозаи имкониёти худ мевои сабзавот, қанду конфету ширинӣ, мағзу мавиз, шарбату хӯришҳои гуногун харидорӣ менамояд ва дар ҳар хонадон дастархони идона ороста мешавад. ҳафтсин. ба ғайр аз ин дар маросими ҷашни оро додани дастархони ҳафтсин низ маъмулу ҳатмӣ мебошад ки аз 7 ад анвое ки бо ҳарфи син ё худ се оғоз мешавад иборат аст. себ, сабза, сирко, санҷид, сика, сир ва суманак. ин ҷо қобили тазаккур аст ки ҳар як ашё рамзи махсусеро ифода менамояд. себ аломати зебоӣ, сабза яъне донаҳои сабзидаи тухми гандум рамзи зиндагӣ, эҳёи ҳаёт. сирко бошад розумрӣ ва сабру тоқат. санҷид меҳру муҳаббати поку беолоиш. сика сарвату дороӣ, шукуфоӣ. сир бошад тандурустӣ ва дур гаштан аз бадбахтию нокомӣ ва суманак рамзи фаровонию осудагӣ. дар зимн бояд ёдовар шуд ки суманак як ҷузъи асосӣ ва ҳатмии дастархони наврӯзӣ мебошад ки бидуни он густурдани суфраи дона ғайри қобили қабул шуморида мешавад. тайёр кардану анҷом додан ва пухтани суманак худ як раванди муайянеро дора аст. қабл аз ҳама донаҳои гандум ба зарфи ҳамвори фулӯзӣ гузошта шуда ба рӯи он об мепошанд ва болои он бо матои сафед дока пӯшонида мешавад. ин 3 рӯз идома меёбад. баъд ниҳолҳои сабзидаро бо корд хеле хурд реза мекунанд. сипас оби онро полуда бо орд ва об омезиш дода ба қадри даркори равған илова менамоянд ва ба дег андохта бо кафлес ба навбат ковиш медиҳанд. ин анъана сирф аз ҷониби занҳо идома дода мешавад ва дар арафаи иди наврӯз сурат мегирад. занҳо ҳангоми ковидани суманак суруд мехонанд. سمنک بوی بهار شیره‌ای شب زنده دارد دلخوشی سالی
ҳафтчин. ба ақидаи дигар дар баробари дастархони ҳафтчин омода намудани дастархони ҳафтчин низ роиҷ аст, ки дар он ҳафт маводе ки ба ҳарфи шин яъне ше шурӯъ мешавад гузошта мешавад: шакар, шарбат, ширинӣ, шам, шона, шир ва шароб. دهی نوروز. анъанаҳои зебои пур аз ҳикмати тоҷикон дар айёми наврӯзи навбаҳорон беҳисобанд. аз ҷумла ниёгони мо аз қадимулайём дар ин давра анъанаеро ба ҷо меоранд, ки дар кӯҳистон бо номи даҳи наврӯз маъруф мебошад. дар даҳи наврӯз мардум тамоми ҷиҳози хонаро бенум бароварда, хонаро сафед намуда, аз кӯрпаву палос сар карда, ҳама лавозимоти рӯзгорро мешустанд, метаконданд ва дар берун меовехтанд, то шӯълаи офтоб онҳоро безарар гардонад. барои онҳо наврӯз пеш аз ҳама поккорӣ, ба тартиб овардани манзили кошона ва деҳу маҳалҳо арзёбӣ мешуд. рамзист, ки дар ин давра бонувони хонадон дару тирезаҳои хонаро кушода мемонанд, то ба хона нурҳои тиллоранги офтоб ҳар чӣ зиёдтар ворид гарданд ва давоми сол манзили онҳо пур аз шодию нишод бошад. онҳо дегу табиқи мисини хонаро бо рекҳои обшустаи соҳил шустушӯ намуда соҳиш медоданд, то ин зарфҳо ба мисли тилло ҷилоноку зебо шаванд. зарфҳои кӯҳнаи фарсудаи хонаро мепартофтанд, то ҳама ноомадиҳои соли рафтаро ҳамроҳи онҳо аз манзилашон берун кунанд. бахткушоён. ин суннати қадимаи наврӯзӣ буд, ки ҳоло мутаассифона рӯ ба нобудӣ овардааст. суннати хоси ин маросим чунин будааст, ки барои эҷоди ҷуфти нав пешбинӣ шуда будааст. одатан ин як ҷашни оммавӣ аст. духтароне, ки то ҳоло ҳамсари худро наёфтанд, дар ҳамон рӯз ба боғчаи марказӣ мерафтанд ва домодшавандаҳои эҳтимолӣ ба воситаи кӯдакон ва духтари махбул шудаашон тӯҳфа себи сурх мефиристоданд. агар духтар себро қабул мекард, нишонаи розӣ будани тарафайнро дошт ва агар не, пешниҳоди домод рад мешуд. пас аз интихоб кор ҷиддӣ мешуд ва ба баргузории чанд маросими дигар ҷавонон ба висоли якдигар мерасиданд. бояд ишора кард, ки ҷашни наврӯз бе мусобиқаҳои варзишӣ низ маъное надорад. аз ин рӯ дар ин рӯз мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили гӯштингирӣ, чавгонбозӣ, бузкашию поигаи аспҳо ва ғайра баргузор карда мешавад. бо назардошти суннатҳои зебои таърихи ғанӣ 19 феврали соли 2010 маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид қадномаеро қабул кард, ки тибқи он ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ касб намуд. ди наврӯз соли 2009 аз ҷониби кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии созмони милали муттаҳид расман ба феҳристи юнеско оид ба мероси башарияти фарҳанги ҷаҳонӣ дохил гардид. истиқболи иди наврӯзи байналмилалӣ баъд аз қоатонамои маҷмӯи умумии созмони милали муттаҳид дар ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ ҷашн гирифта мешавад. 21 март ва 24 март дар тоҷикистон ҷашни иди наврӯзи байналмилалӣ баргузор мегардад. аз он ки иди байналмилалӣ наврӯз ҳазорсолаҳо ҷашн гирифта мешавад, он чӣ боло гуфтем шояд барои мардуми мо аҷибу ғариб нанамояд, аммо бояд донист, ки маросимҳои наврӯзӣ барои мардуми дунёву ҷаҳонгардон аҷиб буду ҳаст. чун тоҷикистон ватани наврӯз эътироф шудааст, ҳар яке моро мебояд тамоми урфу одат ва анъанаҳои қадимии онро чунон анҷом бидиҳем, то ба нобудӣ нараванд. умедворам ин корро хоҳед кард. ҳар рӯзатон наврӯз бод, наврӯзатон пирӯз бод.